дар рӯзи чоруми чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо ки дар шаҳри доҳаи қатар ҷараён дорад, рақобатҳои вазни 81 килограмм миёни мардон доир шуданд. дар ин вазн тоҷикистонро ду нафар Сомон Маҳмадбеков ва Шодмон Ризоев намояндагӣ карданд. Сомон Маҳмадбеков дар даври аввал бо ҷудокори 27-солаи доминики Медиксон Корто-Реал даст ба гиребон шуд. ҳарчанд Сомон бисёр фаъол буд, чустучолокӣ нишон медод, вале дар як ҳолат ба иштибоҳ роҳ дод ва ин иштибоҳ боис бар он шуд ки ҳарифаш бо имтиёзи иппон Сомонро шикаст бидиҳад. барои Сомон мусобиқа бенатиҷа анҷом ёфт. намояндаи дигари Тоҷикистон Шодмон Ризоев дар даври якуми вазни 81 килограмм бо араб Сибғатулло ба татамӣ баромад. ташаббус дар ин майдондорӣ аз аввал дар дасти Шодмон буд. ӯ тавонист ки дар ду имконияти мусоид аз ҳарифи худ имтиёзи ва зарби биситонад ва роҳи худро ба даври навбатӣ ҳамвор созад. дар даври дуюм Шодмон Ризоев бо намояндаи Португалия Андре Эгудидзе 27-сола сабқат кард. ҳарчанд Андре Эгудидзе таҷрибаи калони ҳунарнамоӣ дар майдонҳои байналмилалиро дошт, вале зури бозуи ӯ муқобили Шодмон Ризоев басандагӣ накард. Шодмон Ризоев бо дарёфти як вазари дастболо шуд. дар даври сеюми чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо рақиби Шодмон Ризоев варзишгари рақами 1 ҷаҳон дар вазни 81 килограмм Тато Григалашвили гурҷӣ ба ҳисоб мерафт. Тато Григалашвили ки қаблан унвони қаҳрамони ҷаҳонро соҳиб шуда буд, шодмони моро аз сари роҳаш берун кард. дар ҳамин ҷо чемпионати ҷаҳон барои Шодмон Ризоев хотима ёфт. I think he does. I think is he annoyed with himself? I don't know. It's one of those situations, isn't it? Yeah, you're right.